ассалому алайкум дӯстон азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Дӯстон азиз, имрӯз срочно фурӯши МТЗ 50 дорем. Соли баромадаш 1982 сол, нархаш 60000 сомон бо савдо мешавад. суроға ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. рақамҳо барои тамос 917 68 88. занг занед, маълумоти пурра аз ҳисоби трактор дастрас кунед. дӯстон азиз, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, ба мо рой кунед. номер дар рӯи экран. дар канал реклама ройгон аст.